салому дуруд дӯстони азиз, имрӯз хабар аз гуфтугӯи Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин хабар медиҳем ва кӯтоҳ аз статистикаи коронавирус дар Русия чанд нафар одамон ба бемории вирус гирифтор шуданд ба шумо хабар медиҳем. дар як рӯзи охир дар Русия 3388 нафар ба бемории коронавирус гирифтор шуда 28 нафар ҷон бохтааст. Ин дар як рӯзи охир мебошад ва ҳамагӣ то имрӯз то санаи 15 апрели соли 2020 шумораи ба вирус гирифтор шудагон ба 24490 нафар расидааст. Шумо метавонед дар экран бубинед ки дар кадом вилоятҳои Русия чанд нафари бемор аст. Ин танҳо дар як рӯзи охир мебошад. гуфтугӯи телефонии Раҳмон ва Путин. Сарони Тоҷикистону Русия чӣ гуфтаанд? Эмомалӣ Раҳмон президенти Тоҷикистон бо Владимир Путин президенти Федератсияи Русия суҳбати телефонӣ анҷом дод. Бино ба иттилои дафтари матбуотии президент, Эмомалӣ Раҳмон дар оғози музокирот аз номи мардум ва ҳукумати Тоҷикистон ба президенти Русия барои дастгирӣ ва кӯмаки башардӯстона аз ҷумла бо воситаҳои тестӣ ва дигар лавозимоти тиббӣ дар даврони барои ҳама душвор арзи сипос намудааст. Ба иттилои манбаъ, ба ин муносибат президенти Тоҷикистон аҳамияти амалҳои муштараки манбаъдаро ҷиҳати расонидани мусоидати фаврӣ ба якдигар таъкид карда иброз доштааст, ки дар ин рӯзҳои вазнин мо бояд чун пештара ҳамдигарро дастгирӣ намоем. Зимнан ҷонибҳо атрофи вазъ дар пасманзари хатари паҳншавии фаромарзии пандемияи коронавирус дар ҳарду кишвар ба амал омада мубодилаи иттилоъ анҷом доданд. Эмомалӣ Раҳмон ба талошҳои саривақтии роҳбарият ва ҳукумати Русия дар ҷодаи гирифтани пеши роҳи паҳншавии вируси сироятии хатарнок баҳои баланд дода, матонати табибони Русия, ки дар ҷабҳаи аввали мубориза бо пандемия дар дохили кишвар ва берун аз ҳудуди он қарор доранд, ҳамчунин чораҳои дар кишвар ҷиҳати ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ андешидашавандаро ба хусус қайд карданд. Изҳори итминон карда шуд, ки Русияи дӯст бо такя ба иқтидорҳои хеш ин санҷиши ҷиддиро низ паси сар хоҳад кард. Зинни баррасии муносибати дуҷониба дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла масъалаҳои мубарами соҳаи муҳоҷирати меҳнатии Эмомалӣ Раҳмон иқдоми ҷониби Русияро ҷиҳати барои муҳоҷирони меҳнатӣ фароҳам овардани шароити мусоиб барои тамдиди муҳлати ҳудудбошашон дар кишвар ба таври мусбат арзёбӣ кард. Гуфта мешавад, дар ҷараёни баррасии масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аҳамияти калидии таҳкими минбаъдаи ҳамкорӣ дар соҳаи амниятӣ таъкид гардид. хуб тамошобинони азиз, бо ҳамин барномаи имрӯзаи худро ҷамъбаст намуда ба ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. Худро эҳтиёт кунед. Хайр то барномаҳои дигар.